Ассалому алейкум тамошобинони азизу арҷуманд. Нашри барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи даъват намудани иҷлосияи ғайринавбатии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум. Мутобиқи моддаи 52 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳад. иҷлосияи ғайринавбатии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашуми сентябри соли 2021 соати 10 дар шаҳри Душанбе даъват карда шавад. Ба баррасии иҷлосияи ғайринавбатии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв пешниҳод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 30 августи соли 2021. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо истифода аз ҳуқуқи конститутсионии худ дар асоси принсипи инсондӯстӣ ва ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афвро ба баррасии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карданд. Бо мақсади қабули қонуни мазкур бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иҷлосияи ғайринавбатии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи 6 сентябри соли 2021 даъват карда шуд. қонуни афв нисбат ба доираи васеи маҳкумшудагон ва шахсоне ки парвандаи онҳо таҳти таҳқиқ, тафтишоти пешакӣ ва дар баррасии судӣ қарор доранд татбиқ мегардад. лоиҳаи қонун шахсони зеринро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва адои ҷазо пурра озод мекунад. шахсоне ки аз беэҳтиётии ҷиноят содир карданд, нисбати онҳо иҷрои ҳукм мавқуф гузошта шудааст. ҷазо нисбати онҳо шартан татбиқ карда нашудааст. ҷазоро дар колонияҳои ислоҳии сукунат адо мекунанд. шартан пеш аз муҳлат аз адои ҷазо озод шуданд. ба иҷрои дигари ба маҳрум сохтан аз озодӣ алоқаманд набуда маҳкум шуданд. барои ҷиноятҳои хусусияти иқтисодӣ дошта маҳкум шуданд ва зарари моддӣ расонидашударо пурра талофӣ карданд. дар лоиҳаи қонун нисбат ба занҳо, ноболиғон, шахсони синашон аз 55 боло, маюбон, беморони дараҷаи вазнин, шахсони дорои мукофотҳои давлатӣ, иштирокчиёни ҷанг ва шахсони ба онҳо баробар карда шуда ва шаҳрвандони хориҷӣ бартарӣ дода шудааст. онҳо аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва адои ҷазо озод карда мешаванд, агар ҷинояти содир кардаашон ба ҷиноятҳое ки нисбат ба онҳо дар қонун дар бораи афв маҳдудиятҳо пешбинӣ шудааст мансуб набошад. тибқи маълумоти пешакӣ қонун нисбати 16 000 нафар татбиқ мегардад ва аз ин миқдор 10 700 нафар аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва адои боқимондаи ҷазо озод мегарданд. аз ҷумла 800 нафар гумонбаршавандагон ва айбдоршавандагон, 350 нафар судшавандагон, қариб 3000 нафар маҳкумшудагон ва муассисаҳои ислоҳӣ 1900 нафар маҳкумшудагон аз колонияҳои ислоҳии сукунат ва 4650 нафар маҳкумшудагон аз нозироти корҳои ислоҳӣ озод карда мешаванд. муҳлати ҷазои 5300 нафар маҳкумшудагон кам карда мешавад. афв нисбати шахсоне ки ҷиноятҳои махсусан вазнинро бо ҳолатҳои вазнинкунанда содир намуданд, инчунин онҳое ки қаблан дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв аз 25 октябри соли 2019 аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ё адои боқимондаи ҷазо озод шуда буданд ва боз ҷинояти қасдона содир карданд татбиқ намегардад. қонуни мазкур аз ҷониби мақомоти татбиқкунандаи он бояд дар муҳлати 2 моҳ иҷро карда шавад. суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон, прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, агентии назорати маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтории Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ вазифадор гардиданд ки
баъди 2 моҳи мавриди амал қарор гирифтани қонуни мазкур дар хусуси иҷрои он ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисобот пешниҳод намоянд. қонун баъд аз қабули он аз ҷониби маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва имзои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар матбуот нашр мегардад. идомаи ахбор. эълон ва эътироф гардидани шаҳри Душанбе пойтахти сайёҳии кишварҳои созмони ҳамкории иқтисодӣ дар солҳои 2020-2021 мавқеъ ва нуфузи Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам боло бурд. дар шаҳри Душанбе фестивали байналмилалии Душанбе пойтахти сайёҳии давлатҳои аъзои созмони ҳамкории иқтисодӣ ва форуми байналмилалии рушди устувори агротуризм дар Тоҷикистон баргузор гардид. Нуриддини Қурбон ва ҳафизуллои Саъдулло аз рафти баргузории чорабинӣ гузориш медиҳанд. шаҳри Душанбе пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон бо табиати зебо, манзараҳои мафтункунанда, мавзеъҳои зиёди тарихӣ, боғҳои зиёди фарҳангию фароғатӣ қалби миллионҳо сайёҳони дохилӣ ва хориҷиро мафтун сохтааст. Дар қисмати расмии фестивали байналмилалии Душанбе пойтахти сайёҳии давлатҳои аъзои созмони ҳамкории иқтисодӣ ва форуми байналмилалии рушди устувори агротуризм дар ҷумҳурии Тоҷикистон намояндагони ҳукумати ҷумҳурӣ, котиботи созмони ҳамкории иқтисодӣ, намояндагони мақомоти сайёҳии кишварҳои Эрон, Қазоқистон, Қирғизистон, Покистон, Туркия, Туркманистон ва Узбекистон, корпусҳои дипломатӣ, созмонҳои байналмилалии муқими Душанбе ва доираҳои васеъи сайёҳӣ иштирок доштанд. таъкид карда шуд, ки пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе имкониятҳои зиёди сайёҳӣ ва хатсайрҳои туристӣ зиёд дошта, сол ба сол сайёҳоне, ки аз ин шаҳри зебо ҳамчун сайёҳ дидан мекунанд, афзоиш ёфтааст. иштирокчиёни фестивали байналмилалии Душанбе пойтахти сайёҳии давлатҳои аъзои созмони ҳамкории иқтисодӣ ва форуми байналмилалии рушди устувори агротуризм дар Тоҷикистон дар мавзӯъҳои гуногун маъруза карда, густариш бахшидани ҳамкориҳоро дар самти рушди сайёҳӣ, муаррифӣ кардани таъриху тамаддун ва расму оинҳои давлатҳои аъзои созмони ҳамкории иқтисодиро муҳим арзёбӣ карданд. иттилоъ дода шуд, ки 4 октябри соли 2019 дар ҷаласаи сеюми вазирони сайёҳии кишварҳои узви созмони ҳамкории иқтисодӣ, ки дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон доир шуда буд, шаҳри Душанбе пойтахти сайёҳии кишварҳои аъзои созмони ҳамкории иқтисодӣ барои солҳои 2020-2021 эълон гардид, ки ин мояи ифтихор ва сарфарозии миллати тоҷик маҳсуб мешавад. интихоб шудани шаҳри Душанбе ҳамчун пойтахти сайёҳии кишварҳои аъзои созмони ҳамкории иқтисодӣ натиҷаи сиёсати хиратмандона ва бунёдкоронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шумор меравад. инчунин дар заминаи ба таври густурда ба роҳ мондани корҳои ободонию созандагӣ, табдил додани пойтахти Тоҷикистон ба макони тамошобоби сайёҳӣ аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мебошад. пойтахти Тоҷикистон зери сиёсати муваффақонаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ муносибатҳои байналмилалӣ ва дипломатиро бо пойтахтҳои кишварҳои аъзои давлатҳои созмони ҳамкории иқтисодӣ ва дигар шаҳрҳои бузург густариш бахшида, дар заминаи он бо шаҳрҳои бонуфузи дунё робитаҳои бародаршаҳриро ба роҳ мондааст. дар ҳошияи баргузории фестивали байналмилалии Душанбе пойтахти сайёҳии давлатҳои аъзои созмони ҳамкории иқтисодӣ ва форуми байналмилалии рушди устувори агротуризм дар Тоҷикистон дар вазъияти тантанавӣ сертификати эълон гардидани Душанбе пойтахти сайёҳии давлатҳои аъзои созмони ҳамкории иқтисодӣ ва муовини раиси шаҳри Душанбе тақдим карда шуд. дар фарҷоми чорабинӣ пас аз ироаи маърузаҳо ва мавриди таҳлилу баррасӣ қарор додани имкониятҳои сайёҳӣ, муаррифии таъриху тамаддуни кишварҳои аъзои созмони ҳамкории иқтисодӣ миёни иштирокчиён, рушди минбаъдаи агротуризм дар кишварҳои аъзои созмони ҳамкории иқтисодӣ мавриди муҳокимаи иштирокдорон қарор гирифт. Нуриддини Қурбон, Ҳафизуллои Саъдулло, Фирӯзи Мусо барои барномаи ахбор. дар деҳаи қазноқи ноҳияи Рашт ба истиқболи 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 1 километр роҳи мошингарди деҳа асфалтпӯш карда мешавад. дар ин раванди корҳои ободонӣ асосан ҷавонон ва аҳолии деҳа саҳми худро гузошта истоданд. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи Рашт.
солҳо боз шурӯъ аз шоҳроҳи автомобилгарди аҳамияти ҷумҳуриявӣ доштаи шаҳраки ғарб навобод то маркази деҳаи қазноқи ҷамоати деҳоти ба номи Нусратлоҳ Махсум ки масофаи роҳ қариб 1 километрро ташкил медиҳад, барои ҳаракати нақлиёти сабукраву боркашон мушкилиҳои зиёде пеш меовард. қариб 1 километр роҳи ҳамин деҳаро ки дар ҳолати садамавӣ буд, имрӯз асфалтпӯш кардем. Дар оянда нақша дорем ки боз як ана варзишгоҳ, ҷои футболбозӣ, волейболбозӣ, анамин дурмадани қишлоқда ҳаста, ният дорем ки оянда вайшам ҳамин хел мақсад ободонӣ кунем. аз рӯи лоиҳаи сохтмонӣ паҳнои роҳи мошингар то 7 метрро ташкил намуда, дар ду шафати роҳ қубурҳои обрав ва роҳи пиёдагард бунёд карда мешавад, то мардум аз иншоот солҳои тӯлонӣ истифода намоянд. барои хусифат асфалтпӯш намудани роҳи мошингарди деҳаи қазноқ дар ҳамкорӣ бо корхонаи асфалтбарории шаҳри Душанбе мутахассисони соҳа ҷалб гардида бо истифода аз техникаҳои пуриқтидор кор карда истоданд. дар раванди корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳҳои мошингарди байни деҳаи ҷамоати деҳоти қазноқ ки солҳои тӯлонӣ ба таъмири асосӣ эҳтиёҷ доранд, баъди барқарорсозӣ пурра асфалтпӯш карда мешаванд. дар раванди корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мардуми ҷамоати деҳоти ба номи Нусратлоҳ Махсум фаъолона иштирок мекунанд. аз ҷумла дар ҳудуди ҷамоат то рӯзи ҷашн зиёда аз 3 километр роҳҳои мошингар асфалтпӯш карда шуда, корҳои ободонӣ дар дигар деҳаҳо идома дорад. раванди корҳои ободонӣ дар ҳудуди дигар маҳаллаву деҳоти ноҳияи Рашт авҷи тоза касб намуда, мардум ба хотири дар сатҳи баланди ташкилӣ истиқбол намудани ҷашни мубораки 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дастаҷамона меҳнат карда истоданд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. идомаи барномаи ахбор. дар 941 муассисаи таълимии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд барои омодагиҳо ба соли нави хониш корҳои таъмиру навсозӣ анҷом дода шуда. барои таъмини муассисаҳои таълимӣ бо мизу курсӣ ва муҷаҳҳазгардонии онҳо тадбирҳои зарурӣ амалӣ шуданд. ин омодагиҳо имкон медиҳад ки раванди таълим дар муассисаҳои таълимӣ дар сатҳи зарурӣ гузаронида шавад. гузориши Равзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар асоси барномаҳои давлатӣ татбиқи лоиҳаҳо бо иқдоми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд саҳми соҳибкорону ашхоси саховатпеша давоми як соли гузашта сохтмони биноҳои мактабҳо вусъат ёфтанд. тадбирҳои бунёду навсозии 52 адад биноҳои лоиҳавии замонавӣ, биноҳои иловагию синфхонаҳои нав дар назди муассисаҳои таълимӣ, муҷаҳҳазгардонӣ бо мизу курсӣ, тахтаи синфӣ, тахтаҳои электронӣ, таъсиси кабинетҳои фаннӣ, озмоишгоҳҳо, муҷаҳҳазгардонӣ бо таҷҳизоту лавозимоти муосир, бунёди толорҳои варзишию ошхона, китобхона, устохонаҳои таълимию маҳфилҳои рӯзгордорӣ, иншооти ёрирасон имкон дод ки ба зиёда аз 11 000 нафар хонанда ҷойҳои нави нишаст бо шароити хуби таълим фароҳам оварда шаванд. чунин тадбирҳои омодагӣ дар муассисаҳои таълимии ҳамаи шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд амалӣ гардидаанд. таи солҳои охир дар шаҳри Хуҷанд биноҳои хуштарҳу лоиҳавӣ, муассисаи таълимӣ барои хонандагони лаёқатманд, гимназияи рақами 1 сохта, дар арафаи соли нави хониш бинои нави замонавии муассисаи давлатии мактаби Пӯлодов, бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 сохта ба қабули хонандагон омода гардиданд. дар дигар муассисаҳои таълимии шаҳри Хуҷанд таъмиру муҷаҳҳазгардонӣ барои омодагӣ ба соли нави хониш сурат гирифтаанд. аз ҷумла дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 бо таъмири хушсифати бинои синфхонаҳо ва ободонии ҳудуди муассиса шароити меъёрӣ барои кору фаъолияти омӯзгорон ва таҳсили хонандагон фароҳам оварда шуд. дар муассисаи мо бо мақсади омодасозии муассиса ба соли таҳсили нав як қатор корҳои ободонӣ ки ба нақша гирифта шуданд ба иҷро расонида шуданд. аз ҷумла роҳравҳои муассиса дар 3 ошёна тирезаҳои фарсудашуда ба замонавӣ пластикӣ иваз карда шуданд ва як қисми саҳни ҳавлии муассисаи мо сафолакпӯш карда шуда, корҳои ободонӣ гузаронида шуда ба соли таҳсили нав омода карда шуданд. дар шаҳри Бӯстон кормандони шӯъбаи маориф ва омӯзгорон бо масъулиятшиносӣ бо анҷоми таъмири бинои синфхонаҳои муассисаҳои таълимӣ ва муҷаҳҳазгардонии синфхонаҳо ба оғози соли нави хониш омодагӣ гирифтаанд.
با مقصدی باز هم بهتر کردن صفت تعلیم سالهای 2020-2040 سالهای آموزش و رشد فنهای ریاضی دقیق و طبیعت شناسی در ساحه علم و معارف اعلان گردید و امروز خوانندگان ما در آزمونهای جمهوریوی علم فروغ معرفت خیلی فعالانه اشتراک دارند. اهل معارفچیان شهر بوستان 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان را در سمت تعلیم و تربیت با دستاوردها و نشان دهنده های نظررس استقبال می‌گیرند. در 42 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی ناحیه جبار رسولوف کارهای تعمیر و آمادگی به سال نو خوانش در سطح لازمه انجام داده شده. ساختمان بنای مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 8 در دهه قرغانچه آغاز یافته است. همچنین در 7 مؤسسه تعلیمی ناحیه ساختمان بناهای علاوگی برای تأسیس 23 صنفخانه برای 690 خواننده جریان دارد و هیئت آموزگاران و کارمندان ساحه معارف ناحیه به سال نو تحصیل آمادگی گرفتند. در اساس نقشه چهاربینی‌های شعبه معارفی ناحیه در مؤسسات تعلیمی ناحیه کارهای آمادگی به سال خوانش نو به انجام رسانده شد که امروز تمام مؤسسات تعلیمی به قبول کردن خوانندگان تیار می باشد. در مؤسسات تعلیمی از 9 اوگوست صنف‌های یکم قبول کرده شده مطابق کردن خوانندگان به مؤسسه ادامه دارد. همه آمادگی‌ها در مؤسسه‌های تعلیمی به سال نو خوانش بهره به تعلیم و تحصیل ارزنده فرا گرفتن کودکان و نورسان میباشد، زیرا محض دانش معرفت تربیت نسل نورس اساس پیشرفت و آینده کشور است. آموزگاران و کارمندان تکنیکی مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی، گیمنازیا و لیسه‌ها و باغچه و کودکستان‌های شهر استراوشن تعمیر کلی و جاری صنفخانه‌ها و کابینت‌های فنی را به اتمام رسانیدند. ادامه موضوع در گزارش مزمود بابازاده از شهر استراوشن. آموزگاران و کارمندان تکنیکی مکتب و کودکستان‌ها با دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر استراوشن جلب مبلغ‌های بودجه محلی، اعضای اسوسیاسی‌های والدان محصلین و پدر و مادران احسانکار و خیراندیش، صنف و کابینت‌های فنی، استاخانه‌های تعلیم استحصالی، آشخانه و تالارهای مجلس، ورزش و دالان و ایوان‌های استراحتی را از تعمیر جاری کلی صفت برآورده و سال نو تحصیل 2021-2022 آماده کرده ایستادند. آموزگاران و کارمندان تکنیکی 106 نفره مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1 به نام نبیجان قادر جهت قبول 1970 نفر خواننده در 2 بست همه 35 صنفخانه و 6 کابینت فنی را با نمای بیرونی بنای تعلیمی و تالارهای ورزش و مجلس، آشخانه و دالانهای بنای دانشانه معاصر با مبلغ زیاد از 70,000 سامانه از تعمیر خوشصفت برآورده فعلا به جابجاگذاری و پاککاری میز و کرسی‌ها مشغولند. این عمل نیک در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 64 نیز کاملا به انجام رسیده است. امروز آموزگاران و کارمندان تکنیکی مؤسسه تعلیمی نمای بیرونی بنای 3 آشیانه معاصر را از تعمیر برآورده وصل و نصب شعار و آویزه‌ها و مقدسات ملی جمهوری تاجیکستان را ادامه می‌دهند. جامعه مهنتی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 65 دهه آب جامک جماعت دهات گلیسر در روند تعمیر بازفت 10 صنف و 3 کابینت فنی جهت حمایت آموزگاران و خوانندگان از بیماری سرایتی کووید 19 در مکتب نقطه خورد طبی و برای حشر بنای جای استراحت آموزگاران را با صفت بلند بنیاد نموده صحن حولی را به باغ و گلستان تبدیل دادند. همه 68 نفر آموزگاران و 28 نفر کارمندان تکنیکی مؤسسه دولتی تعلیمی گیمنازیا رقم 1 به نام اکادمیک احرار مختارف امروز 33 صنفخانه، 12 کابینت فنی، تالارهای ورزش و مجلس، آشخانه دالان‌ها و انفراستراکچورهای اساسی یاررسان را به مبلغ 36,000 سامانه اسوسیاسیون پدر و مادران گیمنازیا از تعمیر جاری برآورده با تجهیزات و لوازمات رشددهنده تعلیم و تربیت مجهز گردانیدند. امروز استادان و کارمندان تکنیکی مؤسسه دولتی تعلیمی گیمنازیا مذکور به بنیاد بنای خوشطرح دانشجویان کتابخانه الکترونی پرداختند تا آغاز سال نو خوانش 2021-2022 مورد استفاده قرار می‌گیرد. آمادگی به قبول خوانندگان در سال نو خوانش 2021-2022 در همه مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی شهر و دهات با جوش خروش ادامه دارد. مزبوط بابازاده از شهر استراوشن برای برنامه اخبار. بیننده‌های عزیز و ارجمند، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. تنسیت خانواد باشید.